صحبتی داریم با سرمتخصص بخش کاتبات کمیته رشد توریسم نزد حکومت جمهوری تاجیکستان عبدالکریم قربانов. تأثیر انگیزنده کرونا ویروس و پاندمیای کووید 19 به توریسم جهان با соҳаи сайёҳӣ зарбаи сангин ворид кард. акнун масъулон талоши дубора рушд бахшидани соҳаро доранд, вале иҷрои кадом тадбирҳо метавонад онҳоро аз коҳиш то ба рушд расонад? бархе аз кишварҳо дар ин муддат иқдомоти гуногунро рӯи кор оварданд. ҳар як буҳрон ба худ боз имкониятҳои дигаре низ рӯи даст дорад. тоҷикистон заминаи рушди ҷаҳонгардиро барои ширкатҳои дахлдори соҳа фароҳам сохт. пас ширкатҳо чӣ? тибқи маълумоте ки қаблан буд, бархе аз ширкатҳои сайёҳӣ танҳо ба фурӯши чиптаҳо ва дигар корҳои соҳибкорӣ машғул буданд. хатарҳои ҷолибро таҳия кунанд то мо тавассути анамин беҳтар намудани сифати хидматрасонӣ ва бозори хидматрасонии сайёҳиро дар тоҷикистон ҷоног намоем. норасоии мутахассисон яке аз омилҳои таъсиррасон дар равнақи соҳа дониста мешуд. имрӯзҳо онҳо омода шудаанд ва ё дар ҳоли омодашавӣ қарор доранд. касбият баъзан костагӣ аст дар соҳа. имрӯз бозори кишвар ба зиёда аз 10 000 мутахассис ниёз дорад. баррасии мушкиливу муаммои соҳа дар барномаи навбатии мавзуи рӯз аз телевизиони душанбе. нақшаи чорабиниҳое ки аз ҷониби ҳукумат бахшида ба солҳои рушди деҳот сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ равона шудааст, кумита фаъолияти худро дар анамин самт равона кардааст. тавассути анамин нақшаҳо